ака издиватса дорӣ намебардора номерора сафоратхонаи Екатеринбург. Меган дар Тоҷикистон бо карантин мешава. Ростай ҷавоб те ака. Конор Макгрегор нависай ака хизмати ҳарбӣ моҳи сентябр сар мешава. Меган ростай ё ки дурӯғ? Кушодашавии раисҳора на ман медонам на шумо медонед на ягон кас дигар. Нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург қарор доранд, ба онҳо духтури сутунмуҳра лозим бошад. Ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Табобат бо ҳама намуди гиёҳҳои шифобахш гузаронида мешавад. Доктор Анвар, табобати сутунмуҳра ва буғунҳо. аввалан ба номи худованди бахшоянда ва меҳрубон ва баъдан ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки навори моро айни ҳол тамошо карда истодааст. навори имрӯзаи мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария ба мо пешкаш кардагӣ буданд. ҳозир шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. Гисар медиа нависад: ассалому алайкум бародар, ман дар бораи тақсимоти замин байни оилаҳо савол доштам. Агар комментария кунам ба фикрам ҷавоби аниқ намегирам ака. Занг бизанед. Имо рақамҳое ки ҳозир ман мегӯм рақамҳои вайбера, метавонед дар ҳамун рақамҳо муроҷиат кунед. 501 33 86 33. Имо надорум бародар. Ами вайберашда муроҷиат ки дар вайбераш ҷавоб мегирӣ ба саволи худат. Макс Вип нависад: ҳамаш дастгирии муҳоҷиро ғарибо буд ки ту ба 100 000 расидӣ. Шумо вай шикамғавсо ба нею мода меовардиш ҳамун шириниҳоро. ҳамаи ура дар назар надорум. Лек ҳамуҷа ҳастанд ки карочи миннатдория ту бояд ғарибо да кунӣ. Яъне он ҳаму одамое ки видео мекунанд ку гапҳои дурӯға барои просмотр як бори дига табрик тара. ҳазор раҳмати калом бародари азиз барои табрикот карданат ва миннатдории худам ба ҳар як ғариб, ба ҳар як миллати тоҷик, мардуми тоҷик мерасонам. Ба ҳар як нафаре ки дар канали ма обуна шидагиай ва видеоҳои маро тамошо мекунанд, ҳаматонда аз замин то осмон миннатдорӣ баён мекунам ва як чизи дигара хотиррасон карданиям ки чандин нафарои дигар қайд кардагианд дар ҳамун комментарияи видеои динангӣ ки шумо аз ҳисоби ғарибо пул ҷамъ кардесен, аз ҳисоби ғарибо кору фаъолият кардесен. Аввалан ки мо пул ҷамъ накардем. Яъне ма чира дар назар дорум? Ҳамира дар назар дорум ки ма на барои хайр, на барои конкурс, барои ҳеҷ вақт ай ғарибо пул талаб накардам ва номери карта нагузоштам. Ва дуюмин ҳами ки аз ҳисоби ғарибо кору фаъолият кардесен, гуфтесен. бародарои азиз, як гапе ки ризқи ҳар кас дар дасти худованде. Худованд ризқи мара метиҳад, ризқи ғарибонам ва ризқи дигароро. ҳар як чиз сабаб мешава ва ҳамун одамизод ба ҳамун роҳ ризқи рӯзии худша меёва дарёфт мекунад. ба ҳамин хотир иҷа хеле гап дар кор нестае ки мо ай ҳисоби ғарибо хурдесем ё ки ғарибо ай ҳисоби ягон кас дигар. Худованд ҳар каса ризқи рӯзиша метиҳад. Иван нависад: худдвори шерои нара любой зод уважат мекунад. Шахсан ман ягон намуди видеоро ждат намекунам ва ҳам уқа тамошо намекардам YouTube. Ту сабаб шуди YouTube-а бесплатно накардам ба хотири видеоҳои худат ва ҳама вақт ждат мекунам видеоҳои худта. Зеро ки ҳар он чи ки ҳақиқата ба мардум мерасонӣ, анамиқа корот любой зод шам мекушад. На ин мисли дигар блогеро сурат чумчи, навистагиаи видеош чумчи. ҳазор раҳмати калом бародари азиз ки ана ҳамин шумо вори одамҳои ба мафкура ва ба тарбия моро дуруст дарк мекунанд ва моро ҳақиқат медонанд. Муҳаммадҷон Раҷабов нависад: салому алайкум сози ака, хуби беҳтарин видеоҳои нава жда дорем. Кӯшиш кун одобу ахлоқта гум накунӣ. Шумо дар гапҳои бемаънӣ намезеба. Худованд умртона зиёд кунад. ҳазор раҳмати калом бародари азиз, кӯшиш мекунем ки бо одобу ахлоқи намуна бошем, зеро рафтори ҳар як инсон тарбияи ӯро нишон медиҳад. Конор Макгрегор нависад: ака хизмати ҳарбӣ моҳи сентябр сар мешава. Меган ростай ё ки дурӯғ? Ҷавоб диҳед. даъват ба хизмати ҳарбӣ аз моҳи октябр, яъне ки аз 27 сентябр фармон меброяд ва аз 1 октябр аллакай даъват ба хизмати ҳарбии тирамоҳӣ шурӯъ мешавад. Кулябец нависад: ман ҳайрон мешавам, як хел муҳоҷир да мегӯяд ки сорбон бачаи Путин бошад. Кай ки президенти Россия иҷозат дод, ҳамун вақт кушода мешавад. кушодашавии парвозҳо ва границаҳоро дар назар дора. Албатта дуруст қайд кардаи бародармон. Қувватов нависад: акай сорбон да саволи ман ҷавоб де. Агар 18 сола набошӣ ва синфи 11-ра нахонӣ, оё метавонанд тра хизмат баранд? Дар видео ҷавоб де ака, жда дорум.
ҳолат дора бародар, вақте ки ту мактаб намехонӣ, аз синфи наҳид биромадагӣ ва 17-солаи, агар бо аризаи худат муроҷиат кунӣ, албатта ай 17-солагӣ ба хизмати ҳарбӣ бурда мешавӣ. Ва агар ки мактаб нахониву мақсад худат муроҷиат накунӣ, ариза нанависӣ, то синни 18-солагиро пур накунӣ, яъне то 18-сола нашавӣ, тура даъват ба хизмати ҳарбӣ намекунанд ва кардарам намешавӣ. Нуралӣ Қурбонов нависад: салом алейкум Сорбон, баъзе одамои бемафкура ҳар хел комментария менависанд, нахон ҳавайора по-братски. Просто видеоҳои тура заифоам тамошо мекунанд. Сера оно культурна, ҳай раҳмат. Аллоҳ алита розӣ бошад. кӯшиш мекунем ки нахонем, бародари азиз. мо ба ҳамин рӯзо ҷидо мекунем комментарияҳое ки суханҳои дағал нависондагианд, намехонем ҳавайора. Агар ки бихонем, ба фикрам бо иҷа ҳастанд одамое ки дашномаи зиёд мекунанд, ба ҳамин хотир заблокировать мекунем тамом. нафароне ки дар Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз доранд, ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед ва аз номи канали Юрист TJ муроҷиат кунед, 30% тахфиф карда мешавад. Саиҷон Қаландаров нависад: салом Сорбон бародар, аниқша гуфта метавонем ки раисҳо кушода мешанд ё не? Агар кушода шиданӣ бошанд, ждат кунем, просто новости дуруғи бад набоша. Кушодашавии раисҳоро на ман медонам, на шумо медонед, на ягон кас дигар. Танҳо бо розигии тарафҳо, яъне бо розигии давлатҳо кушода мешавад. Айни ҳол ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия пешниҳод кардагӣ ва омодаҳай барои баргардонидани парвозҳои доимӣ ба мисли пештара. Ва ҳоло дар иҷа интизори ҷавоби Федератсияи Россия ҳастам. Ситора нависад: тақвими раисҳои чартерӣ чӣ ба дар ҳеҷ ҷо нест. Агар метавонистед аз Екатеринбург чанд парвоз дар нақша ҳаст гӯед. Ба фикрам айни ҳол дигар раисҳои чартерӣ дополнительни намондестиянд, вале шахсоне ки худшона номнавис кардагиянд зиёда аз 14 ё 16 ҳазор шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар рӯйхати ба қайдгирӣ сабт шидагиянд, ана ҳамун шаҳрвандора то ҳол бо раисҳои чартерӣ баргардонидастиянд. Яъне раисҳои нав дар нақша мондагӣ нестанд, шаҳрвандоне ки сабти ном кардагиянд, худшона ба қайд гирифтагиянд, ана ҳамун шахсиятҳоро ба ҷумҳурӣ баргардонидастиянд. Дилшод Эшонов нависад: салом алейкум бародар, вақте ки маскун мекунанд занро, неким хона хонаи модарам, зан метавонад шавҳар кунад дар ҳамун хона. Мутаассифона зан ба ин чиз ҳуқуқ надорад, яъне маскун кардан танҳо ба хотири фарзандай. Фарзанд ки агар надошта боша, зан маскун намешавад. Агар ки фарзанд дошта боша ва зан маскун шавад, дар ӯ хона шавҳар карда наметавонад. Николай нависад: Сорбон, номерои хутамон савол дорем, лична инстаграм надорам. Анаму рақамҳое ки дар аввали навор гуфтам, дар вайбери ҳамун рақамҳо муроҷиат кунед, ба саволотон ҷавоб мегиред. Акобир нависад: саломат бошӣ бародар Сорбон, интизори тамоми видеоҳотем, каме ҳам бошад маълумот метӣ беҳтарин. Меган дар Тоҷикистон бо карантин мешавад, ростай ҷавоб теака, ягон бор аймора намебинӣ. ҳоло ягон хабар ё ягон маълумот оиди дубора карантин, дубора ҷорӣ кардани маҳдудиятҳо пешбинӣ шидагӣ нест ва ягон қарору фармонам биромадагӣ нестай дар ин мавзӯъ. Рӯҳуллоҳ Ҳомидов нависад: акай издиватса дорӣ, намебардора номерора сафоратхонаи Екатеринбург, ягон номери кормекардагиша бите. Агар ки ӯ рақамҳои шуморо набардорад дар иҷа айби ма чӣ бародар? Нолаи Дил нависад: салом алейкум акай Сорбон, агар мо чартери рейс кати Тоҷикистон брем, карантин мекунанд ё ин ки не? Ҷавоб медодӣ, пешакӣ раҳмат. Дар ҳолате ки шумо дар организмтон анамун беморӣ агар аниқ нашава ё ҳамун беморӣ вуҷуд надошта боша, карантин намешаванд ва дар ҳолате ки агар ба ҳамун беморӣ гирифтор бошен, албатта ки ба карантин равона карда мешаванд. Шоидинов нависад: акай Сорбон, 27-солара хизмат мебаранд, одамо меган 28 бидрои бад намебаранд. Ҷавоб те, ман интизорам брат. Ба синни 27-солагӣ ки қадам монди, аллакай хизмати ҳарбӣ озод мешавӣ. Фозилҷон Давлатов нависад: ту ягон диплом дорӣ ё ки фақат блогерӣ? Албатта ман дипломи донишгоҳи олӣ дорам. 5 сол факултати ҳуқуқшиносии умумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, донишгоҳи миллӣ таҳсил карда буд кардагим аллакай. Александр нависад: салом алейкум ака, зинда бошӣ, не ки гапҳои гизала мезанӣ, я чира пурсам, агар имконият боша. Агар зан гирӣ катиш 1-2 моҳ зиндагӣ кунӣ, зан бага дига ма катиту зиндагӣ намекунам, талоқи мара бите. Дар ин ҳолат ман метавонам ки суми расходкардагӣ ма те ё чизо тақсим мешаванд? Ҷавобашро интизорем.
молу мулке ки баъд аз бекор кардани акди никоҳ бояд тақсим шава ба воситаи ҳуҷҷати аҳдномаи никоҳ ба зану мард баробар тақсим карда мешавад ва ӯ чизере ки ту дар назар дорӣ расходи тӯй ё ки пули қалин ба духтадодагӣ ана ҳамун чизоро агар бугӯй возврат кунам қонун и чиза ягон ҳамун чорабинӣ намекунад. яъне ки мутобиқи и қонун гуфтагӣ нестае ки баъд аз ҷудо шудан пули расходкардагӣ анаму бача баргардонида шавад. дар иҷа баҳсҳо ба миён меояд агар байни хитон ягон муносибати туғрӣ бикунен маслиҳат бикунен гапотон туғрӣ бигира бармегардонад вале мутобиқи қонун ягон чора дида намешавад барои баргардонидани маблағе ки ту дар тӯй масраф кардӣ. муҳаммадзоҳир ахмедов нависад: якай сорвон ба саволи ма ҷавоб надодем. ман шуморо гуфтам ки аз як оила чанд нафар мумкин аст ба хизмати ҳарбӣ раванд. агар дар як оила зиёда аз 2 писар бошанд дар як муддат метавонанд ки 2 фарзандша ба хизмат баранд. агар дар оила ҳамагӣ 2 писар бошад албатта ки як нафарӣ ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. фирӯз саидов нависад: бародар сорвон салом, сарат ба анкай тамад додар ҳамин комменти мара бихом, баъд сабаби и гап ма дар дигар навор менависам. саломат бошӣ сорвон. трам саломат бошӣ бародар. али нависад: якай сорвон гап надорам, бисёр хуб, ман як масъалада гап мезанам, бо диққат бихом. падарам да акаи калоним 4 сотиқ замин дод, 3 метр раҳ болоӣ, замини акамда 9 сотиқ монда дод. из зани акам аризада 8 сотиқ кадай, документ надорад, гаворай мана намемонад ман гирди замин ма маҳкам кунам. илтимос ҳамин саволи мара ҷавоб теҳед. илтимос. дар ҳолати тақсимоти молу мулк ё ки тақсимоти замин, агар вақте ки ба розигии падар бе ҳалномаи суд, мисол агар бигирем шумо 3 фарзанден, 10 сотиқ заминай, 4 сотиқи ба 2 фарзанда тақсим мекунанд ва 2 сотиқ ба як фарзанди дигара. вале дар иҷа агар зиддиятҳо пайдо шавад, яке аз фарзандҳо метавонад даъвои замин кунад, даъвои мероси падари хича кунад. яъне ки чӣ тавр ба суд ариза пешниҳод мекунад барои мерос гирифтан аз ҳаққи падар ва ба воситаи ҳалномаи суд ана ҳамун чанд қадар чанд миқдоре ки ҳастай ба ҳамашон баробар тақсим карда мешавад. яъне чӣ хеле ки ёзи худат қайд кардӣ, ҳамун роҳи болоӣ гуфтагитан баробар тақсим мекунад ва заминам баробар тақсим мекунад. чанд фарзанде ки бошанд ба ҳамаи ҳамун фарзандо. иброҳим назаров нависад: якай сорвон 367 бора менависам, ҷавоб наметен. дар бораи депортатсия мегуфтӣ ку кай кушода мешавад депортатсия? ман ждат мекунам видеои дигаритонда. дар бораи авфи муҳоҷирон ҳоло ягон қарор баромадагӣ нестае. як 6-7 моҳ пеш агар хато накунам, ҳамхели гуфтушунидҳо байни президенти Федератсияи Россия ва президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтушунид шуда гузашта буд, вале ягон қарор то ҳол баромадагӣ нест. муродқул норов нависад: салом акай сорвон, ака ҳамин духтари нағздидата ба шу битан, аз ёд бароварда нашавад, дилат ҳар рӯз барош бисӯзад, дар ғарибӣ чӣ кор кунам, вайрон кунам? хуб аст, пешакӣ раҳмат. ҳаволаша ба худо буспор бародари азиз. ҳар чизи беҳтаринеро ки аз даст додӣ сабр кун ва ба раҳи рост бош. худованд ай ӯ бо хубтару болотарша насибат мегардонад. инак тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. боз ягон саволи дигар дошта бошен, саволтона метавонен дар инстаграми ма подписатсия карда ба ма равон бикунен ё ки дар комментария ин ҳамин видео дар поён саволотона равон кунен. дар канали юрист тиҷаи обуна шидана фаромӯш намекунед.